падари як ҷавони 18 сола мегӯяд аз қарори додгоҳи олӣ бо дастури бекор кардани ҳукми додгоҳи зинаи поёнӣ нигарон шудааст. Ин ҳукм ба писараш рабт дорад, ки моҳи ноябри соли гузашта додгоҳи ноҳияи Рудакӣ ӯро бо айбномаи ҳаракатҳои бадахлоқона нисбати як писари ноболиғ ба 160 соат кори ислоҳӣ маҳкум карда буд. пас аз шикоятҳои ҷониби ҷабрдида додгоҳи олӣ ин қарорро бекор ва бо гумони ҳаракати зӯроварии дорои хусусияти шаҳвонӣ парванда боз кард, ки то 20 соли зиндонро пешбинӣ менамояд. экспертизаи тиббиро ба назар намегиранд. экспертизаи тиббӣ тоза баромадагӣ. дар қарори додгоҳи олӣ далели бекор кардани ҳукми зинаи поёнӣ, тафтиши нопурра ва ба назар нагирифтани баъзе ҷузъиёти қазия гуфта шудааст. ин мард иддао дорад, ки модари ноболиғ бо хонаводаи онҳо хусумат дорад ва бинобар ин писари ӯро тӯҳмат кард. 1.5 сол пеш қатъи оилаи ма хусумат мисол як кибр дошта, кибр ҳамсоя дар бадевол духтари бо холаи оилаи ма мешавад. Кибр дошта, чӣ дошт, ки мисол ҳамин ҷангу ҷанҷол шид, ҳамин гапа қапида. иддаое ки модари ноболиғи 13 сола онро беасос хонда мегӯяд, писараш дар чанд ҳолат аз сӯи айбдоршаванда озори ҷинсӣ дидааст. радиои озодии охири соли гузашта аз ин қазия гузориш дода буд. он замон модари писари ҷабрдида нақл кард, ки пас аз шикояташ ба полис шавҳараш аз ӯ ҷудо шуд. ҳоло ин зан намехоҳад дар бораи ин қазия бештар суҳбат кунад. шавҳари собиқи ӯ фарзандашро ҷабрдида намеҳисобад ва таъкид мекунад, ки пофишории модари кӯдак боиси аз ҳампошии оилааш гардид. ҷонибҳои баҳс пайванди хешу таборӣ доранд ва ҳоло ҳарду тараф худро ҳақ меҳисобанд. дар назар аст рӯзҳои наздик мурофиаи додгоҳӣ баргузор гардад. солҳои охир хабарҳо аз озори ҷинсии ноболиғон бештар расонавӣ мешаванд. дар аксар ҳолат ҳомиёни ҳуқуқи кӯдак бар ин таъкид мекунанд, ки мақомоти тафтишотию додгоҳӣ дар чунин баҳсҳои ҳассос бояд мунсифона амал кунанд.